салом алейкум бародарои азиз, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷорабек. Хоб, имрӯза видеои мо дар бораи ягон программа, телефон ё ягон сайти пулкоркунӣ намешавад. Дар имрӯза видео якчанд суханое ҳастае ки ман мехоҳам барои подписчикои канали чӣ гап занум. Хоб, пеш аз сар кардани видео мехостам дар канали Аҷоибот ТВ конкурс рафсудай ва касое ки мехоҳанд иштирок кардан, ман ссилкаи ҳамун канала дар таги видео мемонам, дароен подписатсия кунен. Хоб, барои иштирок кардан бояд шумо дар канали Аҷоибот ТВ подписатсия мекунен ва номерое ки дар рӯи экрантон ҳозир мебинен, ин ҳамин номеро да Вайбер, Имо, Ватсап ҳама чӣ дора. ҳамун подписатсия карагитона скриншот кара роӣ мекунен ё ки агар канал дошта бошен, ссилкаи каналтона роӣ мекунен, админи ҳамин канали Аҷоибот ТВ. хоб, проверка мекунад шумо дар ҳақиқат подписатсия карагӣ бошен. баъд аз шумо як видеои приколӣ мепурса, ягон видеои хандовар мепурса. шумо метавонед аз ягон сайт скачат кара роӣ кунен ё ки хитон видео кара роӣ кунен. мақсад як видеои приколни роӣ мекунен. касое ки мехоҳанд дар конкурс иштирок кунанд, то 5 январа видеотона роӣ кунен ва баъди 5 январ админи ҳамин канал видеои шумона ҳамаша дар каналиш мепартояд ва дар мобайни як ҳафта видеои касе просмотри зиёд гирифт, ҳамун ғолиби озмун мешавад. хоб, туҳфа аз тарафи канали Аҷоибот ТВ 500 рубл барои касе ки ҷои якума мегирад. касе мехоҳад иштирок кардан, ман ссилкая дар таги видео мемонам, дароин подписатсия кунен ва бародара дастгирӣ кунен. ва имрӯз бародаро 31 декабри соли 2018, яъне охирон рӯзи 2018. пеш аз суханома гуфтан ҳамаи шуморо табрик мегӯм бо соли нави мелодӣ. бигзор ҳама вақт сиҳат, саломат ва хушу хурсанд бошед. ягон рӯзи кама набинед ва одамое ки дар ғарибӣ кору фаъолият мекунанд, чӣ хеле ки сиҳат, саломат рафтен, ҳамон хел сиҳат, саломат баргарден ба назди падару модар ва зану фарзандотон. бори дигар соли нав муборак. ва бародарои азиз, дар ин соли нав барои ман, барои подписчикои канали ҳамин чӣ гап як туҳфаи беҳтарин шуд ки мо 10,000 нафар шудем. яъне дар охири рӯзи соли 2018 мо 10,000 нафар шудем. ман инҷа дар сурата мемонам бо. хоб, чӣ гуфтаниё, ҳамаи шумо да раҳмат мегӯм барои дастгириётон, барои он ки агар шумо дастгирӣ намекарден, шумо подписатсия намекарден, лайку дигар намекарден, мо ба ин рӯзо намерасидем. барои ҳамин пеш аз ҳамаи шуморо табрик мегӯм ва худмам табрик мегӯм. насиб карда бошад баъди соли нав видеоҳои интересни мебирояд, на фақат дар бораи телефону ягон хел программа. видеоҳое мекунем ки мисол влог, пранк, бо видеоҳое ки мисол худи ма да маъқулай ва фикр дорам ки шумо да маъқул мешавад. хоб, ҳаракат мекунем ҳамин хел видеоҳо бисёр сиёмка кунем. барои ҳамин далши подписатсия кунен, моро дастгирӣ кардан гирен. насиб карда бошад, иншоалло худо хоста бошад, мо ба 50,000 100,000 нафар иншоалло мерасем, фақат бо дастгирии шумо. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. фаромӯш накунем лайка, далши подписатсия кардана. боқии ҳама каса дар паноҳи аллоҳи бузург бошен. то видеоҳои оянда хитона эҳтиёт кунен, соли нава хушрӯ гузаронен ва дар фикри дастгирии якдигар бошен. ҳама каса хайр. бори дигар соли нав.